ӯзбекистону туркманистон ҳаҷми хараҷоти низомии худро пинҳон мекунанд, аммо харҷи низомии Қазоқистону Қирғизистон ва Тоҷикистон дар соли 2023 дар маҷмӯъ 1 миллиарду 800 миллион доллар ҳисоб шудааст. ин рақамҳоро пажӯҳишгоҳи таҳқиқоти масоили сулҳи Стокҳолм нашр кардааст. бино ба иттилои расонаҳо, соли гузашта Қазоқистон нисфи маҷмӯи маҳсулоти дохилии худро, Тоҷикистон 1% ва Қирғизистон 0.5% маҷмӯи маҳсулоти дохилиашро ба артишу нерӯҳои ҳарбии худ сарф кардаанд. ба навиштаи Садои Амрико, Қазоқистон барои бахши низомии худ имсол 9% бештар маблағ гузорӣ кардааст. Ӯзбекистонам ба ин бахш 260 миллион доллар маблағи зиёдтар ихтисос додааст. ҳукуматҳои Осиёи марказӣ ошкор аз нақшаи таҳкими иқтидори низомии худ мегӯянд. Шавкат Мирзиёев эълон карда буд, ки то соли 2030 артиши Ӯзбекистон замонавӣ ва соҳиби беҳтарин аслиҳа хоҳад шуд. раҳбари Туркманистон дар як ҷаласаи ахир ба вазорати дифои ин кишвар супориш дод, ки омодагии ҳарбиро тақвият бахшад. қисман инҷо гап сари нуфуз аст. раҳбарони худкома намоиши силоҳҳои гаронарзишро дӯст медоранд. мо мебинем, ки дар гашти низомӣ ҳар сол мақомоти Туркманистон силоҳҳои нав ва муҳимоти ҷангӣ аз Чин, Аврупо ва аз кишварҳои дигарро намоиш медиҳанд. ин тамоюл дар тамоми Осиёи марказӣ дида мешавад. сабаб чист? раҳбарони минтақа афзоиши хараҷотро ба омилҳое чун ҷанҷолҳои марзӣ дар Осиёи марказӣ, ҷанг дар Украина, вазъ дар Қарабоғи кӯҳӣ ва бесуботӣ дар Афғонистон рабт медиҳанд. Леонард Питер, пажӯҳишгари минтақа, мегӯяд раисҷумҳурон дар Осиёи марказӣ шояд ангезаҳои дигаре ҳам барои тақвият додани бахши дифои худ доранд. пас аз даргирӣ дар марзи Қирғизистону Тоҷикистон дар соли 2022, раҳбарони ин кишварҳо ҳам ошкор аз нақши таҳкими иқтидори артиши худ гуфтанд. Қамчибек Тошиев, раҳбари Кумитаи амнияти Қирғизистон, эълон кард, ки дар 2 сол ба ин бахш беш аз 1 миллиард доллар сарф шудааст. қисми зиёди ин маблағ барои хариди силоҳҳои пуриқтидор, бесарнишинҳои байрақтар ва аксунгур, чархболҳо ва тақвият додани низоми дифои ҳавоӣ харҷ шудааст. Тоҷикистонам хафо намемонад. дар 2 соли пеш дар кишвар корхонаи истеҳсоли бесарнишинҳо таъсис ёфт. ҳамчунин бино ба хабарҳо, ҳукуматдорон барои хариди ҳавопаймои бесарнишини байрақтар ба маблағи $500 миллион бо Туркия созишнома бастанд. коршиносон мусобиқаи низомии Қирғизистону Тоҷикистонро гуногун арзёбӣ мекунанд. бархе бар ин боваранд, ки омодагӣ ба ҷанг ин паёми хатарнок аст. на фақат ҷангу даргириҳо, балки тағйирот дар заминаи геополитикӣ ҳам сабаби афзоиши харҷи низомӣ дар минтақа шудааст. агар қаблан дар масоили амниятии Осиёи марказӣ Русия нақши калидӣ дошт, ҳоло сафи шарикони низомӣ зиёд мешавад. акнун Туркия, Эрон, Арабистони Саудӣ, Амрико, Чин, Олмон, Фаронса ва Беларус ҳам ба ин кишварҳо силову техникаҳои ҳарбӣ дастрас мекунанд. вале ба назари коршиносон, ин ҳама наметавонад кишварҳои минтақаро аз нигоҳи сиёсӣ устувор кунад. агар ҳукуматҳои Осиёи марказӣ нерӯ ва муҳимоти ҳарбиро калиди суботи кишварҳои худ медонанду ба масоили ислоҳоти сиёсӣ таваҷҷӯҳи кам мекунанд, пас онҳоро паёмади ногувор интизор аст. вай аз ҳодисаҳои январи соли 2022 дар Қазоқистон ёдовар мешавад, ки нишон дод сармоягузории чашмрас ба артиш ҳам натавонист бетартибиҳоро пешгирӣ кунад. дар гузориши Садои Амрико гуфта мешавад, сокинони минтақаҳои ноором афзоиши сармоягузорӣ ба артишро муҳим медонанд, вале аз ҳукуматдорон мехоҳанд барои ҳалли мушкилоти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ҳам ба қадри кофӣ маблағгузорӣ кунанд.